Ассалому алайкум. Ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Дед Мороза диди салом гӯшеринар. Имрӯз 29 декабри соли 2023 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомону 50 дирам. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кине ки ма да чӣ рӯй кардагам ва чӣ гап мезанем. Opel Astra-G астаи дар Москва, Toyota Camry 5 астаи дар ноҳияи Хуросон, хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Хуросон, шаҳри Ваҳдат, ду хонаи арзони дигар астаи дар ноҳияи Вахш. Квартираи арзон астаи дар ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминие 45000 сомониш мега. Бардуи ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 360000 рублда бихарен. Хулоса бардуи азиз, ин видео конкрет не бисёр хонаҳои арзонай. Барои ҳам видео имрӯзаро то охириша тамошо кунем. Барои пешравии канали мо ҳамон як дона лайки бепала биҷиқен. Анака мерим суста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. озами рекламара гап занам мошинҳои арзон, квартираҳои арзон, хонаҳои арзон да мегзарем. Бардуи азиз, компанияке баха компанияке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шумораи Москва ва Московския област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки сох саломат бурда меёранд. Мошиношон мошинои беҳтарине. Бардуи азиз, ик бародарам як қариб дана чанд сола таҷрибаи кори дора. Нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. 8000 рубл. Агар занг бзанед бугу ки номерои канали Саудотеҷи гирифтам, шумо дабо бардуи азиз арзон мекуна. анака бардуи азиз, пештонда як банка чоя бигирена, майда меремака. Бардуи азиз, мошини десен дар Москва, оз ма маълумотша гап мезанам. Касе ки дар Москва бардуи азиз, бо диққат гӯш кунен, мумкин шумо да дар кор боша. Opel Astra-G соли баромадаш 2001 буда, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. Адрес бардуро Москва, город Подольск да гуфтагиай. Нархаш 220000 рубл гуфтаг бугу. 220000 рубл бардуи азиз, ана ба тоҷикӣ 26800 сомон мешидай. ин рақамҳои десен номерои расияшай, даҳи рақамҳо WhatsApp дора. занг бизанен 220000 рублда бихаренеш. нархи зурайне ки бардуи азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. Бардуи азиз, ана ин мошини десен мошинҷон айда 2023 да бардуи азиз бисёри авдамисол одамои мошинҳоро ҳавас кардаги буданд. Мумкин дар соли 2024 ай мо хеле мошин бихаранда. бардуи азиз, мошини фурӯши Toyota Camry 5 соли баромадаш 2017, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.5, коробка автомат, ҳуҷҷатош 1 сола, баллонош нав. мошин бардуи азиз вагония, нами як мошидае ки ҳайш кардисай. адрес ноҳияи Хуросон да қарор доштай. нархи мошин 170000 сомонӣ. марҳамат бардуи азиз, касе ки мисол хона дорен, мошин надорен, метавонен ки анами мошини беҳтарина бихарен. бовар кунен вагонияй. ин мошино бардуи азиз нархаш қиматай просто яка арзонаш гуфтисай. ана Camry 5 2017 сол нархаш 170000 сомон. арзон мекуна бо. бачаёча мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. ҳамулае ки аюдод набироварда бошӣ ва ҳамо амраи бартабгӯ ки пас гапзана ки ҷа Саудотиҷи гапзисай. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. хонаи фасони зурай бардуи азиз. хона дар ноҳияи Рудакӣ, повороти фабрика, кӯчаи Истиқлоли 4. ай ҳами бозори Саховат 10 километр дурай бардуи азиз. гӯш кесен? ай ҳами бозори Саховат 10 километр дурай. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона ба калидораш кардагӣ, кухни, баня, ҳоҷатхона дар даронаш будай. ремонт, евроремонти замонавӣ гизалай баде бардуи азиз. чӣ хеле ки десе ремонташ 100% фақат пула миёрӣ, метавонӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. таги хона якта подвал доштай, мега ки об свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. гирди хона 4 кунҷа маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. берани хона да фундаментҳои кухни, баня, ҳоҷатхонаш рехтагӣ бардуи азиз. бо дадрани хона мақсад кухни, баня, ҳоҷатхона дора. беранда просто фундаментҳои кухниву баня ҳоҷатхонааш рехтагӣ бидай. нархи хонара 510000 сомон мега, арзон мешава. агар яккомната квартираи шаҳри Душанбе боша, болои суман битен мешидай. маълумоти бештара занг зада маслиҳат мекунем. одамое ки гуфтам ки подписатсия кунем бурд мекунен, ана бардуи азиз, ҳама одамое ки подписатсия кардагиянд, инами срочно инами видеои мара тамошо кардисанд, метавонанд ки анами ҳавлира 45000 сомон бихаранд. бовар кунен да. гӯш кунен маълумотша гап мезанам. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, кӯчаи Ваҳдат.
4 сотиқ заминаи 4 дархона ва ошхонаш фундаментош рехтагӣ, свеча гузарондагӣ ам бардуи азиз ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, ана дарвозааш часпондагӣ, мактаб, бозор, балнисааш наздик будаи. Нарша бардуи азизам 45000 сомонӣ мега. 4 сотиқаи 4 дархона ва ошхонаш фундаментош рехтагӣ бардуи азиз, нархеш 45000 сомонӣ. номераи Тоҷикистон шам астед, дар номераи Россияш WhatsApp дора. Занг зада маълумоти бештара бигиред. бардорие ки ай Россия гуфта будем ки квартири арзон ай шаҳри Душанбе бимон, марҳамат гӯш кунен, як квартири арзони фасон мадароӣ кардагиян, бовар ки квартира ҷош беҳтарин айда, ҳамаи чи наздик ай. бардории азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипразем ва Нигарадок. дом 9 этажа. чорхонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 91 квадратни метрай, ремонташ миёнаи бардории азиз, ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, дом лифт доштай, ана наздики мактаби 91 дабдай бардории азиз, пеши магазини Орзу. канечкаи маршрути 14-19-д. нарх наво бардории азиз туғри бигира, ҳама чизои квартира меистодай. нархи квартирара 600,000 сомон мега, касе харидор бошен бо савдо мешава. маълумотша дар бар экран нависагим, занг зада маслиҳат кунед. лай кабза шоҳписар тоза шава мағзи сар. бардории азиз, касе ки ай ноҳияи вахшен, бо диққат мара гӯш кунен. шерои нари вахш э зинда бошен. бардории азизи, як хонаи арзон мадароӣ кардан аз ноҳияи вахш маълумотша гап мезанам, гӯш кунен. хона дар ноҳияи вахшай, деҳаи Зархез, номи пешинаш Ленинград. 13 сотиқ заминаи 3 дархона ба калидорош кардагӣ, ремонти хона навай, ремонти замонавӣ кардагиай, ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона се тарафш маҳкам кардагӣ, ошхона, баня, кухнӣ доштай. пеши хонада бардории азиз раҳи калон астай ва ами ариқи овам пеши хонада мегзаштай. срочни фурӯшия бардории азиз, нархеш 190,000 сомонӣ. 190,000 сомон бардории азиз, касе харидор бошен арзон мешава, алиша мешава ба хона ё ба квартира дар шаҳри Бохтар. марҳамат бардории азиз, номераи телефонаш аст, занг бизанен, 190,000 сомон бихаренеш ё ба хона ё ба квартира дар шаҳри Бохтар алиш кунед. бардории азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам, дута хона астай дар ноҳияи вахш, якумша гап задам, дуюмша гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи вахш, 5 посёлка. 8 сотиқ заминаи 6 дархона ба як калидорош кардагӣ, ремонти хонаҳо миёна будай, ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай, мактаб, балниса, масҷид, раҳи калон наздик будай. нарша гуфта ки 350,000 сомонӣ бугӯ. бардории азиз, хеле ки дар бар экран нависагим нарша, мисол маълумотша нависагим, дига маълумотошам, нархеш 350,000 сомон. касе харидор бошен, занг бизанем, бигӯен ки номероро ай канали Савдо ТЖ гирифтам, шумо да бо савдо мекуна. номерош бардории азиз, поёнгиш номерош WhatsApp дора. агар хобот бурдеса бошам, як кофе талха биза бардории азиз ки як хонаи арзон аз шаҳри Ваҳдат гап мезанам. бардории азиз, хона беҳтарин хона ай бешхӣ. касе ки пула ҷамъ кардагиен, бовар ки метонен ки ана биёен анами хонаи фасона бихарен. пулои русиро миёри майда мекунӣ тоҷикива, анами хонаи фасона ай шаҳри Ваҳдат мехарӣ. гӯш кунен бардории азиз, ма маълумотша гап мезанам, барои мора видеоша рӯи кардагия бардории азиз гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Кӯли Об. шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Кӯли Об. 7 сотиқ заминаи 3 дархона ба калидорош кардагӣ, ремонти хонаҳо коробка будай бардории азиз, таги хона 2 подвал доштай, ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд, мактаб, магазин, масҷид, балниса наздик будай. бардории азиз, хона ҷои зур дай, не ки хона ҷои беҳтарин дай. соҳибхонада просто бардории азиз, срочни мақсад фурӯхтан дар корай, срочни пулаш дар корай. нарша гуфта ки 150,000 сомонӣ бугӯ бардории азиз. 150,000 сомон. нигоҳ кунед ки чӣ хел нархи арзонаш кудеся бардории азиз, бояд срочно ҳами хонара бифурӯша. агар шумо занг бизанем, бигӯен ки номероро ай канали Савдо ТЖ гирифтам, шумо да бардории азиз нашод нархиш бо арзон мекуна. нами рақамҳои десем бардории азиз, номерои Россияшай, даи рақамҳо имо WhatsApp-ам дора.
агар шумо бардуи азиз реклама дошта бошед замин хона квартира ина бардуи азиз номерои ма мисол дар боло нигоҳ кунед номерои ма ҳаста ё якум комментария дар бардуи азиз дар ватсайт мо рӯй кунед мо барои харидоро рекламаш мекунем. аз куҷое ки хона замин квартиратон дар кора комментария дар бинависед бардуи азиз ман дар видеои навбатӣ барои шуморо арзон барои шуморо реклама мекунам. бардуи азизи квартира дешен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ повороти ана Ленинград давдай ноҳияи рӯдакӣ повороти Ленинград духонага квартира дар 7 метр қарор дорад 48 квадрат бардуи азиз птица фабрика давда яъне дом новостройка квартира без ремонт коробка соҳиби квартира маълумот дагия ки срочно доми тайёрай иҷозати ремонташ ҳастай мега дом 7 этажа квартира дар 7 этаж қарор дорад бардуи азиз нархиш 150 000 сомонӣ мега арзон мекуна намекуна нависагӣ нест фақат бардуи азиз харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем ба занг бизанем. бардуи азиз хаста набошед мегзарем ба 10 миллион имрӯза касе тамошо кардиса гаҳва ка тамошо кардисами ай газ бензин давгзар бугу бардуи азиз квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода яъне ки пешина номаш Регарае ҳастен ҳамиҷо ягон кас боша комментария дав нависен подписчикои Регарӣ дорум. бардуи азиз квартира дар шаҳри Турсунзода дим микрорайон як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад 45 квадрат дом новостройка квартира без ремонт коробка соҳиби квартира маълумот додагия ки ана квартира дар шаҳри Турсунзода дим микрорайон 45 квадрат 8 этаж хеле ки гуфтам як хонага 8 этаж нархиш 135 000 сомон касе харидор бошем бардуи азиз яъне ки бо арзон мекуна тарговат мекуна. дар видеои дигари бардуи азиз гуфтам ки комментария фасон бинависен ман дар видеои нав рекламатон мекунам ина бардуи азиз як ду се комментария фасон нависиян оз янвора гап мезанам гӯш кунед. хуб нависта ки бародари азиз лайка ба халтаи носам задам ба хотири саудотиҷӣ лайка ба халтаи носаш зада бардуи азиз ба хотири саудотиҷӣ и зинда бошӣ. дуюм комментария нависта ки дар ачкиёт бикшам бача як опели хечибек биё то 28 000 сомона кироии қалаик мондагим и подписчики дигари мо нависае ки бовар ки видеои худат мебуроя ма дар мойка кор мекунам мӯзоҳо ма бадар мекунам ба тамошо мекунам мега ана и подписчики дигари мо нависае ки и қатъи ҳушори мактаби гиҷора хондаe ина бардуи азиз ку комментария дар нависен мактаби гиҷора хондам ма ва дар охир бардуи азиз барои чи хеле ана смайли ки гирия мондагӣ боша ку дар комментария нависен бардуи азиз мега ки мактаби гиҷора хондагӣ ку бигӯен ку ман мактаби гиҷора хондагиам ва и смайли ки гирияра барои чи мондагиай комментария дар нависен агар комментария хуб бинависен ман дар видеои дигари рекламатон мекунам. хай бардуи азиз и ана комментариҳои мара бугӯи тамомошавӣ надора раҳмат мегӯм барои комментариҳои фасонтон раҳмат барои дастгиритон раҳмат барои лайкотон ки ҳиққа мара дастгирӣ мекуненда бовар кунен ҳар як дастгирӣ шумо да ман хеле мотиватсия метамада ман бо видеоҳои нав барои шуморо ҳаракат мекунам як рӯз пас видеои чотки кунам бардуи азиз агар шумо замин хона квартира мисол мошин ягон ароба калеска мисол чизе ки барои реклама дошта бошед инами рақамҳои дестем бардуи азиз дар ватсап шурӯъ кунед мо барои харидороро рекламаи зуруш мекунем и канали мо бардуи азиз дар ютуб яктаҳай ҳамин саудотиҷӣ бугӯ любой кас мешиноса саудотиҷӣ дар ютуб инами номро бардуи азиз реклама мекунем чизе ки боша дар ватсап рӯй кунем ва бардуи азиз видеоя дударак кунем шароитотон боша ягон сомонӣ ягон рубли ёрдамаш кунем. дӯстони азиз додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш айзону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шуда баъди сирх шидан сиёҳ шида дигар илоҷиш нашида диданд ки мисол почааш сиёҳ шида почааш айзону камтар болотар биридиянд ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардуро як ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд
чанд қе мисол аз зуршон мерасад бар дуру нана хайр ки нагуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бар дуру агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рублӣ мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.